Зи даргаҳи илоҳӣ чу ҳадияе расидӣ, ба рӯзгори модар хушбахтӣ офаридӣ. Зи даргаҳи илоҳӣ. Ассалому алайкум, дӯстон, хуш омадед ба канали мо. Влоги имрӯзаро мо аз садик сар мекунем. Ма сар Каримҷона садик бурдум. Дар садик бурдам. Хеле бисёр хушрӯ пӯшидаана. Ва бо уш автомат дора, дидӣ? Ба хона омадам. Дар хона имрӯз иқак орзуқ тайёр кардам. Хамири орзуқа хелида мондума. Як стакан об, як стакан шакар, як стакан шир, равған, намак, дрож дохтам. Хеле орзуқи расидагӣ кардам, мулоимак. Хамирша тайёр кардам, шӯрида мондам. Баъди чӣ ба дигар корҳо машғул шудам. Хамира мондам ба муддати 2-3 соат. Ман имрӯз донишгоҳ якта кор доштам, донишгоҳ рафтам, донишгоҳи миллӣ. Баъзе корҳои худам қатъи ҳозирча донишгоҳ рафтам. Ман дар ӯ тараф мебинем, шумо ҷа дар стадиони калон сохтаистанд. Ай ӯ сол сохтмонаш сар шуда буд. Ҳозир қариб кардам ба фикрам. Стадиони калони баъд хушрӯ. Ҳозир ман иҷа дар донишгоҳ дар кором обуд мекунам, хона мерам, орзуқам ба фикрам мераса. Як тамошо кунед донишгоҳро шумо, касе ки дар вақтиш донишҷӯ буд, донишҷӯишона ба хотир биёранд. Иҷа суратшам плакате ки чӣ мешавад, стадион чӣ хеле мешавад, авҷа нишон додагиай. Ҳамаи донишҷӯ саргардони дарси дарсравӣ, дарсхонӣ. Ман донишгоҳ даромадам, дар дарун донишгоҳ камера накардам. Кори ман тамом шуд, ман аз донишгоҳ баромадам. Ҳозир хона мерем. Ҳавоам хабезеб имрӯз, ки ҳавои абрноки торик, кам-кам хунукакам ҳаста, ҳаво торикак. Як чанд рӯз пеш ҳам ҳаво хушрӯ буд, ки ҳавои офтобаки баҳорӣ буд. Уҷа дарахтоне ки иҷа ҳамаш арчай, дарахтҳои дар пеши хона будаги аллакай гул карданд, дарахтҳои олуча, зардолу уже гул кардаги. Ҳозир ман Ман хона омадам, расидам, орзуқ майна тайёр кардам иҷада. Ба ҳами тирбтирошак ман тайёр мекунам орзуқма. Орзуқма тайёр карда пухтам, гирифтам. Беҳад мулоима ки ба маззаи хушрӯ омада. Кӯдако чой харида дӯст медоранд ам хеле чизора. Баъди тайёр кардани орзуқ ман гуфта будам, ки бачаи ман дар мусобиқа иштирок кард, соҳиби Чӣ шид, ман нишон медиҳам. Ана бача тӯҳфаҳои бачаи ман. Юсуфҷони ман дар мусобиқаҳо иштирок кард, соҳиби ана ҳамин тӯҳфаҳо шуд. Влоги пешинада мо мусобиқа рафтана нишон дода будем. Соҳиби анами ифтихорнома, соҳиби ҷои дуюм шуд. Мо ҳамдам шукрона мекунем. Ишғол намудани ҷои дуюм. Ҷои дуюмро ишғол намуд ва барои маро анами тӯҳфаҳои зеборо овард. Ки хеле ман хурсанд шудам. Иштирок карданаш дар аллакай мо хурсанд шуда будем. Боз соҳиби тӯҳфа шуд, бисёр хурсанд шуд. Хурсанд шудем мо. Ана и тӯҳфаҳои пешина овардагиш ҳамаёра овард. Бо дар қатъиам тӯҳфаҳош бо спортивкаш тӯҳфа карда буданд, попши, кроссовки карда буданаш. Бо якда либосҳои чӣ буд, тӯҳфаҳои дигар буд, не ки тӯҳфаҳое ки мондан ҳозир дар дасти ман олиам истодаям. На, бачаи ман соҳиби ҳам қадар ифтихорномаҳову ҷоизаҳо гаштагиай, ки бисёр боиси фахр аст, бисёр боиси сарбаландии мо ҳастай. Чизи ифтихорномаи охирон гирифтагиш намеай. Рӯзи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба муносибати 23 феврал чӣ гирифта мусобиқа шуда буд, дар ҳамон иштирок карда буд. Соҳиби ана ҳамин медалу ифтихорнома ва боз тӯҳфаҳои дигар шуда буд. Ав ифтихорномаҳои дигарш аз дигар ана ифтихорнома бошад, дар фурӯғи субҳи доноӣ иштирок карда буд. Ӯ соли гузаштаеро гирифта буд. Ва дигарош бошад хаям тӯҳфаҳои як тӯҳфаҳои чиам бошад, бисёр як хурсанд мешавад ҳар кас вақте ба фикри ман ки тӯҳфаи ночизи хурдакакам бошад, аз дасти фарзанд беҳад хурсанд мешавад. Аммо бисёр шод шудам. Даргаҳи илоҳӣ чу ҳадияе расидӣ Омадам хеле пасто, маъқула пастои шишагӣ. Махсус бачам хеле фаҳмидагӣ барам, хеле пасто меёрам, бисёр дӯст медорам шишагиро. Влоги имрӯзаро ман ба ҳамин тамом мекунам, дӯстон. Хушбахтӣ офаридӣ.